худо накарда агар дишаб Барселона бой медод, пас гудбай Ла Лига мешуд. Аммо каталониё ҳанӯз дар пойгаанд ва боз як финали мушкили дигарро ба фоидаи худ анҷом доданд. Салом дӯстдорону ҳаводорони Барселона. Инак як ғалабаи муҳим ва хело мушкилро дастаи дӯстдоштаи мову шумо дар сафар ба ҳарифи нобоби худ ба даст овард ва мухлисон андаке ои сабук кашиданд. Охир агар ин бозиам мағлуб мешудем, пас капаи Куман аниқ дуд мекард. Ҳозир дар бораи бозӣ муфассалтар гап мезанем. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки ҳамаи видеои мо бо ёрии ширкати 1xbet мебарояд. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Агар касе дар 1xbet аккаунт надошта бошад, то бахтатон баландӣ кард. Зеро агар шумо дар вақти регистратсия дар ҷои промокод барсатижӣ нависед, то дар аввалин ставкаи кардагии худ $100 ҳамчун бонус ба ҳисоботон мегузарад. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Акнун мегузарем ба ҳайати Барселона. Дар ягон ҷо баъз ушнед, мо бошад сар мекунем. Куман ки худ аз ду бозӣ ҳамчун сармураббии даста маълум аст, чунин ҳаятро бар муқобили Валенсия ба майдон баровард. Ба фарқ аз бозӣ бо Гранада, Климан Лангле ба ҷои Умтити ва Раухо ба ҷои Мингеса бо Пике сегонаи хатти дифоъро ташкил карданд. Алба ва Сержино Дес дар канор майдондорӣ намуда дар минтақаи такагӯӣ Френки де Йонг, Серхио Бускетс ва андаке пештар Педри бозӣ карданд. Дугонаи хатти ҳуҷумро чӯ чанд бозии қаблӣ Антуан Гризман ва Лионел Месси ташкил карданд. То он ки дар бораи бозӣ бигӯем, як бор ба лазарати Барса нигоҳ мекунем ки онҷо ҳанӯзам Каутино ва Ансу Фати хобанд. Ба ин бачаҳо бошад ба қарибӣ Брейтвейт ҳамроҳ шуд. Агар эҳтимолияти баромадани ӯ дар ин мавсим шояд ҳаст, аммо Ансу ва Филиппо ин мавсим дигар Барсаро кӯмак карда наметавонанд. Бозии даври якум байни ин дастаҳо дар камном мусовӣ анҷом шуда буд, аммо он бозӣ аллакай моли таърих аст ва ин бозӣ бошад махсус барои Барселона ба саволи аслию усулӣ ки оё Барселона дар пойгаи қаҳрамонӣ мемонад ё на ҷавоб мегуфт. Барселона медонист ки бохт дар ин бозӣ ба тобути умеди чемпионӣ якамехи калон хоҳад зад ва барои ҳамин аз дақиқаҳои аввали бозӣ таваҷҷӯҳро сари дарвозаи Валенсия оғоз кард. То дар дақиқаи аввал Педри ва Раухо хело имконоти хуби голзаниро аз даст доданд. Педри дарвозаи холӣ монда тӯбро сӯи паррандаҳои осмон заду Раухо бошад тӯбро ба оғӯши Яспер Силисен партофт. Валенсия ҳам чанд контрҳуҷум анҷом дод, аммо бартарии бештар дар ҷониби Барселона буд. Вале ба ягон даста муяссар нашуд ки ҳисобро кушояд ва бо ҳамин дастаҳо ба танаффус рафтанд. Оғози қисмати дуюм баръакси қисмати якум буд, зеро ҳанӯз Барселона нафасашро рост накарда Тер Штеген гирдачаро дар дохили дарвозаи худ дид. Рости замоне ки Паулиста ин голро мезад, Тер Штеген дар замин мехобид, аммо довар инро ба инобат нагирифт. Бо задани ин гол гуфти бобои ғулом Валенсия ҳелчаи замбурро кофт ва замбураки голзани Барса бо номи Лионел Месси баъди 7 дақиқаи голи Паулиста ҳисобро баробар кард. Дар яке аз ҳуҷумҳои Барселона муҳофизатгари Валенсия бо даст бозӣ кард ва довар ба нуқтаи пеналти ишора кард. Чун ҳамешагӣ тӯбро Месси гирифт, аммо ин маротиб Силисенро фиреб дода натавонист. Дарвозабон тӯбро баргардонид ва дар назди дарвозаи Валенсия як дарҳам барҳами ё гуфти бачаҳои гузари мо як галагурдо рух дод ва тӯб боз пеши пои Месси омад ки ин маротиб бозингари аргентинӣ онро вориди дарвоза кард. Ман ҳанӯз солҳои 2010-2011 вақти авҷи дағдағаи Месси ки дар як мавсим 90 гол мезад, гуфта будам ки ҳамин тӯб Мессиро мекобад. Ана айнан дар ин маврид ҳамин хел шуд. Гол соҳибашро ёфт. Баъди задани голи Месси албатта мебоист Гризман ҳам сухани худро мегуфт ва мо голи ӯро дер интизор нашудем. Дақиқаи 60-ум бозӣ ва баъди зарбаи Де Йонг тӯбро Силисен рост ба пеши пои Гриз гардонид ки бозингари фаронсавӣ аз чунин тӯҳфаҳо соф рӯ намегардонад. Баъди 7 дақиқаи дигар бошад боз навбат ба Месси расид. ин навбат он на пеналти, балки як ҷаримаро берун аз ҷаримагоҳ бояд иҷро мекард. Ба назарам ҳамин Месси розӣ аст ки ҳамин пеналтиро берун аз ҷаримагоҳ занад. Чун ҳамешагӣ олӣ, бехато ва гуфти Игнат Петрович просто красава. ҳисоби 1-3 қариб то охири бозӣ идома кард ва танҳо як зарбаи хело оли ҷаноби Солер ки баъди он аз чашмони Тер Штеген алҳо парид, таъби бачаҳои Куманро андаке хира кард, аммо на бештар аз ин. Барселона тавонист ин ҳисобро то охири бозӣ нигаҳ дошта 3 имтиёзи хело заруриро ба даст биёрад. Иҷрокунандаи вазифаи сармураббии Барселона Алфред Схройдер ки аслан таҷрибаи хуби мураббигиро дар Хофенхайм касб кардааст, тавонист раванди бозиро таҳти назорат бигирад. Албатта дар асри 21 даҳҳо методу усули алоқа мавҷуд аст ки Куман албатта аз он истифода карда ӯро маслиҳат медод, аммо дар маҷмӯъ аз ӯҳдаи Барса дар ин бозии сафарӣ баромад. Акнун бахт
баъди бохти ҳангомавӣ аз Гранада дар Камп-Ноу барои Барселона ин ғалаба гуфти Васияи ҷурайи ман кров износ зарур буд. Зеро мағлубият дар ин бозӣ чунончи дар оғоз гуфтем ба чемпионии Барса дар ин мавсим хати бутлон мекашид. Метавон гуфт ки Барселона гуноҳи худро пеши мухлисонаш бо ин ғалабаи душвор пурра шуст. Беҳтарин бозингари бозӣ ки? Бале, Лионел Месси шуд. Охир боз киам мешуд? Воқеан Месси хело хуб ва ҳамчун лидери ҳаққӣ бозӣ кард ва дублиҳо аз ин дарак медод. Ва ба назар чунин мерасад ки баъди он ки Барселона ва Месси дар бораи шартномаи нав ба мувофиқа расиданд, Лео хело таби болида дорад. Таби ӯро бозам хабари он ки садорати Барселона ба ПСЖ ҷиҳати трансфери Неймар пешниҳод кардааст, бозам болидатар мекунад. Охир аз ҳама зиёд маъз Месси Неймарро дар Барселона дидан мехоҳад. Аммо ин мавзӯи дигар аст. Акнун бармегардем ба вазъи ҳозираи клуби католонӣ. Барселона бо 74 хол ҳанӯзам дар зинаи сеюми ҷадвал қарор дорад. Акнун бозии тақдирсоз ё бозии сол Барсаро дар пеш аст. Бозӣ бо лидери чемпионат Атлетико ки ба зури 3 холи дар коридор ин давр ба Элче ба Мадрид овард. Бозии рӯзи 8 март шояд ба саволи асосӣ ҷавоб гӯяд, зеро дар сурати бурди Барселона Реал ба садри ҷадвал мебарояд. Албатта агар шогирдони Зидан ҳам пирӯзӣ ба даст биёранд. Вале агар Атлетико ғолиб ояд, шояд Барса аз пойгаи қаҳрамонӣ ин ҷо Бухорои Шариф қафо мемонад. Аммо бозам агар бозӣ мусовӣ шавад, ҳам ба фоидаи ду ҳарифи Барса аст, на ба нафи католониҳо. Бораи ҳамин Барселона дигар роҳ надорад. Гуфти қаҳрамонҳои ҷанги бузурги ватан ё марг ё ғалаба. Охир чаро ҳамин хел набошад? Бозӣ ку дар арафаи рӯзи ғалаба баргузор мешавад. Рамзан метавон шиёри он ҷанговаронро истифода кард. Афсус ки ин бозӣ бемухлисон баргузор мешавад, вагарна доду фарёди тарсидаи Барса осмони Каталонияро аниқ метарконд. Аммо мо шумо дар ин фосила низ метавонем дастаи дӯстдоштаамонро дастгирӣ кунем. Албатта Барсаро дастгирӣ кунеду канали Барса тиҷиро ҳам фаромӯш накунед. Мо бо шумо зиндаем. Бо умеди ғалабаҳои бузурги Барсаи бузург. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.